Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ман хостум ба хоҳиши худам ҳамин Каримзодаи Беҳрӯзро яъне 2 рӯз шит мекоҳем намеёвем шаҳр. Мо хостем ки ҳамин ғайб дар ютуб ба хости худмон паҳн кунем ки дар муддати кӯтоҳ хоҳад ба ёригии шумо пайдо кунем. худо хоста бошад. Каримзода Беҳрӯз додари ман аст. ман бародари ӯам. ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд гавбонтон бошад. бибинед ки акаи бародарам Беҳрӯз ки додараш гумшудагия видео кард, хак мо маҳкам кардем руша. хоҳиш кард аз мову шумо илтимос видеоро паҳн кунед ба хотири худо, ба хотири бародараму Беҳрӯзҷон. додари азиз аги ҷое бошӣ ба хонатон барбгар. агар ки дар чӣ мегам ягон зиндону адило бошӣ занг бизан беташвиш ки илтимос бародаро як лайк як комментария. бародар занг задаянд баъзеош мегӯяд ки бародар ту гав мезанӣ мо лайк комментария мезананд, ту фоида мекунӣ, як кори мо меғалта бад намекунӣ. ҷон ту садқа раҳмат бораи ҳурмат иззатон. аммо аллоҳ шоҳид ки ай комментария шумо ман сун кор наменам. фақат ҳамин видеое ки гумшидагӣ ягон кас ниёзманд меҳтоҷанд ҳамаё распространят мешаванд, яъне паҳн мешаванд, ба дигарон мерасанд, мебинанд. ан қадар аст. тамом. хуб раҳмат ки боха минат накунӣ. бо рӯи ҳамин лайкҳоро сиёҳ кунӣ бизанӣ шу сон ҳаракат кунӣ ки видеоро паҳн кунӣ то ҳамин додарак ёб шавад. раҳмат бораи дастгиритон, барои хизматотон ягон камдӣ боша бахшиш. шумо ҳам қабул донед ки алҳамдулиллоҳ зиёда 2 миллион зиёд тоҷик ҳам бошум бобои лангаре боша, ягон бародари блогерои дига бошанд. имконияти физически яъне ки ҷавоб гуфтани ҳамаи инсонҳоро алло надорем. бораи моро зиндагӣ дорем алҳамдулиллоҳ. ки дар корхонаи худмон дар ҷомаи мо кор кард, як кас аз бор менем, як кор менем, як сумша мегирем, бо мегӯем ҳаром хӯрдаем, мурдахӯр ҳама чиза мегӯем. худо ҳама ҳиҷоят кунад аввал мана баъд шуморо. яъне ки дӯстони меҳрубон пас биланд назанед чӣ қадар зур меса мекунем нараса ҳеҷ чиз. ба он хотир маро инсони морам зиндагӣ худмон надорем. 24 соат айдим ютуб давида намешавад, кор карда намешавад ки мо васат бигем фақат кор борум даданем ютуб боша. телефонҳоро физически ҷавоб гуфта намешавад. бахшиш кад мета смс-а ҷавоб нагуфтем, гапота ҷавоб нагуфтем, суханота смс ҳама тарафота халос аз замон кардам бошан. ҳам хотир гуфти расо панияди прости худованд истон кунад. ҳай чӣ бигум, саломат бошед. раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. мардуми кӯлоби бостонӣ, худованд сабри ҷамил ту бутиянанд, аҳли байт чунан раҳмата мағфират кунад. бародарое ки гузашта шидагиянд, модаро хоҳаро, ман ростияш дурусттараш намедонам, маълумоти пурра надорам, аммо медонам ки таи 30-40 нафар гузашта шида ё ки 20-30 нафар мехел аст 10 та бозӣ кардаста. худованд раҳмату мағфиратш кунад. бо нанега чӣ гап шидаем фаҳмидем ки як фура омадаи зада 30-40 одама куштаед. чанд мошинам хел пажар мажар дар инстаграм дар ём мондагием. хуб худованд сабр ти ҳамаи моро. навороша дар телеграм мепартом, бидорӣ бибинӣ навораи ҳаму ростиш телеграма навок шудагим, силкаш дар таи описани видео моа, бидорӣ телеграми моро бибинӣ наворо чӣ хел зада чӣ кор кардагиянд. ва ҳозир видеои бародарам мебинам, хуб тамошо кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. бародаре ки роҳӣ мекунед бор ба тоҷикистон, агар срочникат мед боша, ин бародаро ҳозир ман пол нишон метим, худаш гав мезана, яъне ки имрӯз мети пага душанбе палучачӣ мекунем ба воситаи самолёт иншаалло. салом алейкум ака муслим. салом алейкум. хуб ҳастед синҷи? худат хушрӯ гап зан акаҷон ки дар ҳамин авиакасаи шумо чӣ хизматрасоният? тамом. салому алейкум раҳматуллоҳи ва баракат. бародар мо хизматрасони авиакаса дорем, муддати чанд сол кор мекунем. бисёри бародаро хай мешиносанд моро.
ана масъалаи доставка дорем бо срочное мақсад ки чизе срочно дорем документ телефон дору тилло сум ягон либоси мактабӣ наҳози ай пеш мактаба дар муддати 1 сутка роӣ мекунем чизе боша бора миёрем да метем адреси Москва метро Люблино бозори Люблино пеши даруни чойхонаи Баракат Краснодарский 66 корпуси д на ҳами адрес ай саати 9 саҳар то 9 бега да ҳами ҷои мака любое время бортона миёрем метем дар муддати 1 сутка мо бора мебарем дар душанбе пеши аэропорта склад дорем ай саҳари соати 8 саҳар то 5 бега склад кор мекунад любое удобное время меравам боршона мақсад аҷа мо кодшона метем яне ба воситаи код мегиран аҷа боршона мегиран ака хуб иҷа ва чиам доред самолёт билет ҳам мефурӯшед бале бале самолёт билет дорем ба ҳама направлениё имрӯза нарх душанбе 15000 кулоб 13000 қурғон 14000 баъд масъалаи бародарое ки ба ҳаҷи умра ният доранд ин аиҷада пештар биё чишон кун ай моҳи август то охири августа ай $1200 то $1500 дорем барои граждани Тоҷикистон барои граждани Россия роҳ баладу тоҷикам ба тамоми санъаташ ба хурду хӯрокаш ҳама тарафа мақсад иншоалло хизмат мерасонад. хуб дӯстони меҳрубон ҳамин аст бибинед шарт шароит ҳама тинҷ иншоалло ба ҳазур акай муслим яъне дар ҷои инҷа моҳи ҷомаи кафе баракат ҳаминҷа ҳамаш дар пеши мо дӯстони худо иншоалло ме акай муслим дар хизмати шумо ва ҳамин рақамҳои нами 4386 73 29 метавонед занг бизанед. худованд нигаҳдор барои шумо. ассалому алайкум. ҷомарам дар кӯчуки